радноё бисёрият пурсед, ки трейдинг чӣ хел сум кор карда метавонад ва мо чӣ хел метавонем ки ба Pocket Option сум партоем. ҳозир нашоти ҳамин видео мекунем. Дар видео якта лайк кунед, комментария нависед. Касе ки фикр дорад дар комментария нависад. Якта лайк, якта подписаться. Мо Bybit медорем. Главный Bybit якум P2P торговля медорем. P2P торговля даромада доллар мехарем. Масалан, доллар мехарем. Ҷанда IDC, Alif, ҳама банкҳо ҳай даромада. Масалан, покупка мекунем, медорем ҷан пулша менисем. Покупка мекунем, вай худаш мепартод, мо пула вай ба мепартем, вай мепартод мо ба. Актив ба медорем, баъд аз доллар гирифтан, актив медорем. Видов сертиф медорем, инҷа медорем. Инҷанда USD интихоб мекунем. Доллар интихоб мекунем. Адресе ки Pocket Option мегирем, инҷа ба мемонем. Pocket Option адрес мегирем. Нашоти инам видео мекунам, нашоти чӣ хел адрес якҷо гирифтана. Фақат шумо дар комментария нависед, агар шумо ба интерес набошад, нашоти инам видео мекунем. Тонк интихоб мекунем. Вақте тонк интихоб мекунем, вақаш инҷанда хатоми адрес тоғри мегуфта нишон метиҳад. Баъд инҷа суми бидигара интихоб мекунем, ба инҷанда далши мезанем, далши меравад. Касе ки интерес нашуд, дар комментария нависад, нашоти ҳамаш видео мекунем, нашоти чӣ хел пул партофта чикор карда, ҳамаша нашоти ҳамино видео мекунем. Аз шумо ҳаракат, аз шумо дастгирӣ. Ҳама каса дастгирӣ кунед, подписаться мекунем. мо видеоҳои нав мебарем. Касе ки интерес наҳай, дар комментария нависад.